салому алейкум мухлисони ММА. ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. дӯстони азиз, ин либосҳое ки мебинед истеҳсоли Кавказ буда ба сифаташон 100% гарантия дода мешавад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи бесплатно дорад. барои заказ кардан дар WhatsApp дар рӯи экран буда нависед. муҳорибаи Фаридун Одиловро қариб ки ҳамаи халқи тоҷик интизор аст ва ҳар як қадами ӯро дӯстдорони ММА пайгирӣ мекунанд. дирӯз бо якчанд хабарҳои манбаъ бои Фаридун Одилов бо Элмар Гасанов бекор карда шуда буд ва бисёр аз мухлисони зиқ шуданд. аммо аллакай Фаридун Одилов ба Казан ташриф овард ва ӯро хеле хуб пешвоз гирифтанд. аз ин маълум мешавад ки Фаридун Одилов омодагии хуб дидааст ва ки будани ҳариф барояш муҳим нест. имрӯз расман ҳарифи Фаридун иваз шуд. ба ҷои Элмар Гасанов варзишгари эронӣ Амин Нурӣ бо рекорди 6-3 бо Фаридун муҳориба хоҳад кард. муҳориба дар вазни нимсабук 27 январ дар шаҳри Казан барпо хоҳад шуд ки мо ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем. барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Фаридун ба пеш нависед. оиди кай ва дар куҷо тамошо кардани муҳориба фардо ҳатман видео хоҳем кард. дар канали мо обуна шавед ва видеоҳои ҷолибро тамошо кунед. ин бо дӯстон хабарҳои аз ҷаҳони ММА омода намудани мо баҳри шумо. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд ва комёру комгор бошед.